бобои Ҳотам Солиев таи чанд сол аст ки ба боғу токпарварӣ машғул мебошад. ӯ дар хоҷагии деҳқониаш ҳамроҳи оила кор мекунад ва дар мавсими ҷамъоварӣ ҳосил бошад боз 10-15 нафар ҳамдиҳагонро барои қувваи кории иловагӣ ба кор ҷалб мекунад. мегӯяд ки ҳосили фаровони ангуру себ соли чандум аст ки ба ғайр аз бозорҳои Ҳисору Душанбе ва дигар минтақаҳои Тоҷикистон боз ба Федератсияи Русия ва дигар давлатҳо содирот мешавад. аввал ҳамин ки мо обрезка мекунем. аввал омадам баъд дори зимистона мезанем. ҳашарот барои ҳашарота дори зимистона бо дори суперфаза кавуду сурх мезанем. баъд диги меваги баст бо ҷуфт мегам байноша периме мезанем. баъд дори ки барои кирб назадан ҳашарот пашка назадан ҳамина ҳаракат мегем. 5-6 бор об метем. раҳмат ба ҳамин ки замин ини аз они деҳқон. деҳқонон инҷо қайд менамоянд ки даромади софи гирифтаашон ба пештравии зиндагӣ ва барои фарзандон сарф мегардад. кори деҳқониашон онҳоро қонеъ гардондасту ва бозният доранд оянда масоҳати боғро зиёд намоянд, чунки соҳаи кишоварзӣ дар қатори дигар соҳаҳои афзалатноки шаҳри Ҳисор дар пешбурди иқтисодиёт нақши арзанда гузоштааст. дар ҳудуди ҷамоати Хонакои Кухи 1186 та хоҷагии деҳқонӣ фаъолият карда истодааст. майдонҳои умумии хоҷагии деҳқонӣ, майдонҳои боғзор 1286 гектар, аз он 1001 гектар боғҳои ҳосилдеҳ. шали ки шумо шоҳиди ҳол ҳастед. ҳоло ҷамъоварии маҳсулот дар ҳудуди ҷамоат идома дорад. асосан маҳсулотҳои ҷамоати Хонакои ки содирот мешавад ба берун аз кишвар ба хориҷи кишвар, асlan ба Россия, Покистон, Эрон содирот мешавад. мо деҳқонони ҷамоати Хонакои Кухи кӯшиш ба харҷ медиҳем ки дар таъмини амнияти озуқавории кишвар саҳмгузор бошем. дар ҳамаи хоҷагиҳои деҳқонии шаҳри Ҳисор дар парвариши ангур ва себ комёбиҳо назаррасанд. якчанд хоҷагиҳои шаҳр ба парвариши нави ангур ва себ шурӯъ карда аллакай соли аввал ҳосили дилхоҳ ба даст оварданд.